истеҳсолоти BM Production. Абубакр, Абубакр. Пад ховӣ? Чӣ мегӯй калта? Ховӣ мегӯм. Пад намебини ховам. Ту арӯс дорӣ, Абубакр? Ҳаст, амн банкара бини, ин банка носи дига оли мондагиае. Ҳайвон қати гапзан намешавад. Амирҷон, ховӣ? Ховк нахе, япара ховк хирак накаш пад? О, маладес. Мансур Набиев. Чӣ мегӯй? Ховӣ? Не. Мансур брачка, ту арӯс дорӣ ё не? Ҳаст. Хатат менависонам? Менависа. Не. Бешӯхӣ. ҳамаи духтаро нависонда метонанд. Дӯстат медошт ягон чӣ дроӣ мекард охе? ёра шояд оча дроӣ карда бошад, ту мегӯй арӯсум дроӣ кард. Агар ӯ туда сурат дроӣ мекард, нижни билёш хати анаи тенҷ мешид. Мансур, ту қати ӯ истискадагӣ уже? Не оли. Ту чӣ девонаӣ? И духтар озия чӣ ту жда дорӣ? Ижда дураки кайта хаб мекуниву хов мекунӣ. ба ҳамин видеои мо бо охир мерасад. Аз канали мо подписатсия кунед ва лайк бимонед то видеои оянда. Ҳамада хайр. Старший по чину